Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир яна модели киртора мехоҳам шуморо нишон диҳам. Бори гуанҷовай барои тӯи марака духтарака гуфтанд ки аз ҳамин намуда мода нишон диҳед. И чанд ранг дорада? Рангоша ҳамаша нишон медиҳам. Размерош чанда? 44 то 56. Размеро аз 44 то 56 ҳастай. Нархш чи? 600 сомон. Нархш 600 сомонай. Ина материалш инаи сеточниай. Иҷаш бошад амхе королевский велюр. Фиолетовый баландай тамошобинони азиз, беҳад хушрӯй рангаш. Афсус ки дар видео наомадастай ҳаме чиз, сафедча омадастай, вале аз наздик рангаш амхе фиолетовый баланди хушрӯй. Хулас 600 сомон як либосаш. И вай доран маҳкамакай. Подклад дорад тагаш. Занҳои азиз, ҳозир бошад пеш аз давом додани видеои имрӯза мехоҳам камакак маълумотиум дар бораи кор дар компанияи Faberlic. Касе ки кор кардан мехоҳад, марҳамат биёед. Компанияи Faberlic бисёр корш осонай. Шахсоне ки мисол дар хона менишинанд, шахсоне ки мехоҳанд боз ҳам маблағи иловагӣ ба даст биёранд, пас шумо ба анамин хоҳари мо Фаридахон нависед. Ма шуморо Фаридахона тавсия метиҳам. Беҳад духтараки чаққон аст ки дар муддати хеле кӯтоҳ пешрафтагӣ ҳастай дар анами компанияи Faberlic ва роҳи осони кор кардана ба шумо низ нишон метиҳанд. Командаи беҳтарин доранд. Пурратар бо амин регистратсия кардану дарс омӯхтан ҳамаш беплай. Инчунин командаи анами Фаридахони мо ҳар рӯз ҳар хел розыгрышҳо ҳастай, ҳар хел аксияҳо ҳастай ки шумо соҳиби тӯҳфа мегардед. Одамое ки нав регистратсия мекунанд, бисёр тӯҳфаҳои хуб компанияи Faberlic пешниҳод кардагӣ ҳаст, хусусан пеш аз анамин соли нав. Барои авай дер накарда ба нами хоҳари азизи мо нависед. Кора бо осон карда шумода мефаҳмонанд. WhatsApp доранд, WhatsAppшон дар рӯи экран ҳастай. Инчунин маҳсулотҳои Faberlic маҳсулотҳое ҳаст ки мо дар ҳаёти ҳаррӯза истифода мебарем. Беҳад шахсан ман худам амин маҳсулотҳое ки барои шустушӯи хона, барои нигоҳбини хона дар корай писандай. Чӣ порошокошон, чӣ анамун духовкашуваку дигараш, ҳам чизора шумо метавонед ки аз компанияи Faberlic харидорӣ кунед бо нархи арзон, вақте ки худтон регистратсия мекунед. Аз ин рӯ тавсия метиҳам компания беҳтаринай. Тамошобинони азиз, ҳозир бо як модели дигаршам нишон метиҳем. Ина марҳамат, анаи моделшам беҳад фасони хушрӯ. Аями сеточниё. Нархш чанда ира? 600 сомон. Нархи 600 сомон. Ино тоза сваровскиян. Ина бине. Чӣ хушрӯчаян. Марҳамат, каседа ки дар кор бошад, нависед, доставка дорем. Касе ки хичон омадан мехоҳанд, Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза, 61 магазин. Биёед аз наздик хитон бинед. Сангошон сангои тоза сваровскиян. Аз наздик ма шумода нишон диҳам. Нами сангчӯ ҳамаш сангчӯи тозаян. Хеда камера хушрӯ намеояд, вале дар асл беҳад фасонакан. Намеафтанаба? Дӯстони азиз, анаи дигар модель шай ҳамхе рангаш хушрӯвай грязнорозовый, вале афсус дар видео анами ранга ма шумода хушрӯ нишон дода натавонистестам. Камерада намеояд. Ира бинед. И анами хе сангчӯшон иям амхе сваровски сангчӯҳо. Поёнаш подклад дора. Нархошон 600 сомонай. Анавай сирхшам 600 сомон, ямо сиёҳшам 600 сомон буд ва анаминам 600 сомонияй. Марҳамат, метавонед ки дархост кунед. Ира бинед чӣ хушрӯай. Пасон. Тамошобинони азиз, ана моделое ки айни замон ман нишон дода истодам, ҳамаи ҳамино. Ина марҳамат, аз наздик ма шумода нишон метам. Анамино ҳамаш 600 сомонан. Ана дусеташа ҳози пушида шумода нишон додан дар модел. Ана ози бо яктаи дига сиёша ма нишон метим ва ба ҳаме видеоро ҷамъбаст мекунем. Бинед чӣ хушрӯй, чанд модел дора. И шахсое ки мепурсед сеточниёи оригинал, мисол бори гуанҷова, ина миноян. Метавонед дархост кунед.
дӯстони азиз, анаи бошад дигар хелчай вайш моделаш дигар хелтаракай фасонаш ина марҳамат сиёҳаш ай моделе ки ӯзима нишон додем и сиёҳшай ина ҳамино ҳамаш 600 сомон дидед кадомеш ки дар кор шид нависед и ранги сиёҳш буд ина ино королевский велюра иҷашон анаи поёнаш бошад сетчный хулос беҳтаринанд бо ҳамин видеои имрӯза ҷамъ бас мешаванд дӯстони азиз хайр то видеоҳои оянда саломат бошед